Даври Вилоятии Озмуни Ҷумҳуриявии Илм-Фурӯғи Маърифат Оғоз Гардид. Озмун рӯзҳои 22, 23 ва 24 сентябри соли ҷорӣ дар муассисаи давлатии таълимии Мактаби Президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Бӯстон баргузор мегардад. Бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани Даври Вилоятии Озмун дар асоси дастури муовини раиси вилоятӣ суғд, раиси комиссияи Даври Вилоятии Озмун Зайнура Азимӣ ҷадвали рӯзҳои баргузории Озмун тасдиқкардашуда дар рӯзи аввал ғолибон аз шаҳрҳои Хуҷанд, Гулистон, Бӯстон ва ноҳияҳои Ҷаббор, Расулов, Масҷоҳу Сиптамин қувваозмоӣ хоҳанд кард. тибқи ҷадвали тасдиқкардашуда дар рӯзи дуюми Озмун бошад, дастаҳои шаҳрҳои Исфара, Кони Бодом, Истиқлол ва ноҳияҳои Бобоҷон, Ғафуров, Ашт, Зафаробод ва рӯзи сеюми Озмун ғолибон аз шаҳрҳои Панҷакент, Истаравшан ва ноҳияҳои Айниву Коҳистони Масҷоҳ, Шаҳристон, Деваштич донишу маҳорати худро муаррифӣ хоҳанд намуд. муовини раиси вилоятӣ суғд Зайнура Азимӣ Даври Вилоятии Озмунро ифтитоҳ намуда ба ғолибону иштирокчиён муваффақият таманно намуд. Даври Вилоятии Озмун бо иштироки 574 нафар хонанда, 213 нафар донишҷӯ, магистру ходимони илмӣ ва 89 нафар омӯзгор маҷмӯан 878 нафар баргузор мегардад, ки аз ин шумора дар бахшҳои математика 140 нафар, физика 122 нафар, химия 115 нафар, биология 104 нафар, география 115 нафар, технологияи иттилоотӣ 111 нафар, ихтироъкориву 171 нафарро ташкил медиҳад. дар даромадгоҳи саҳни Мактаби Президентӣ барои хонандагони болаёқат ихтирои ғолибони даври шаҳрии Озмун ба намоиш гузошта шуд. аъзои ҳакамон ва дигар меҳмонон аз кори эҷодии иштирокчиёни Озмун дидан карданд. масъулин таъкид доштанд, ки ҳадафи асосии Озмун ин рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, зиёд намудани сафи ихтироъкорон, дарёфти истеъдодҳои нав ва ҷалби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷуён ва омӯзгорону намояндагони касбу кори гуногун ба омӯзиши васеъи фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ маҳсуб мешавад. дар бахши ихтироъкорон донишҷуён ҳам иштирок намуда беҳтарин кори худро муаррифӣ карданд. донишҷӯи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон принтери махсусро ихтироъ кардааст, ки ба воситаи он барои матоъ ва чӯб аксҳои гуногун бароварда мешавад. Озмун тибқи Низомномаи тасдиқкардашуда аз бахшҳои физика, химия, математика, биология, география, технологияи иттилоотӣ ва ихтироъкориву навоварӣ иборат мебошад. даври аввали Озмун дар вилоятӣ суғд бо иштироки 82199 нафар давталаб, аз ҷумла 74781 хонандагони муассисаҳои таълимӣ, 6237 донишҷӯён ва 1181 нафар омӯзгорон ва намояндагони касбу кори гуногун баргузор гардида беҳтаринҳо ба даври шаҳриву ноҳиявӣ ва вилоятӣ рохат гирифтанд. нақшаҳое ки оянда дар назар гирифтем, ин размери А3 ба 4 ба сохтагимон бо размери А3 ин калонтараш сохтанием. мо ба рӯзи гузашта бо наздики шартнами бастани шартнома, яъне дар арафаи шартнома истодем бо ширкати чароғаки равшани Гулшан, чароғакҳои камасраф, логотипи онҳоро барои лампочкашон чароғакшон заданем. бо аз тарафи тиҷоратчӣ Азизи Баҳром заказ гирифтем барои футболка задан. Даври Ҷумҳуриявии Озмун моҳи ноябр ба нақша гирифта шуда дар умум аз вилоятӣ суғд 75 нафар ғолиб муайян карда шуда ба Даври Ҷумҳуриявии Озмун рохат хоҳанд гирифт. барои ҳавасмандии ғолибон тибқи қарори раиси вилоятӣ суғд барои ҷойи аввал 5000 сомонӣ, ҷойи дуюм 3000 сомонӣ ва ҷойи сеюм 2000 сомонӣ мукофотпулӣ муқаррар карда шудааст. ҳамзамон омӯзгорони ғолибони Озмун аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таълимӣ ҳар нафар бо сипосномаи раиси вилоятӣ суғд ва мукофотпулӣ ба андозаи 2000 сомонӣ қадршиносӣ карда мешаванд. даври аввал, дуюм ва вилоятии Озмун бо назорати раёси маорифи вилоятӣ суғд ва бо корбарии маркази таҳсилоти иловагии вилоятӣ суғд ташкил ва баргузор карда мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.